салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Аз фазои интернетӣ ки ҳамагӣ атрофи хавӣ ҳастанд каме берун мешавем ва рӯй меорем ба вазъи реалистии даста. имрӯз Барселона бо Осасуна дар даври навбатии Ла Лига дар хонаи худ бозӣ анҷом медиҳад. дар навори навбатӣ бошад оиди ин бозӣ ва хабарҳои дастаи дӯстдоштаамон суҳбат мекунем. ҳатман обуна шавед ва то охир наворро тамошо кунед. рафтем. дӯстон, пагоҳ рӯзи 1 феврал ду дастае ки солҳои охир шӯҳрати зиёд касб кардаанд, Ал-Наср ва Интер Майами бозии дӯстона баргузор мекунанд. тамоми хабарҳо атрофи ин бозӣ мебароянд ва ширкатҳои букмекерӣ коэффициентҳои калон ба онҳо дода истодаанд. шумо низ метавонед аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода бурда тамошои бозиро ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳолати Барселона чунон шудааст ки навореро бе талафоти кадрӣ ва ҷароҳат бардоштани яке аз бозингарони асосии даста тасаввур кардан хело мушкил шудааст. баъди аз ҳайат бо иллати ҷароҳат берун шудани Рафиня, акнун боз як ҳамлагари дигари каталониҳо Жуау Феликс мушакҳои беруни зонуи росташро осеб додааст ва наметавонад дар бозиҳои навбатии даста кӯмакрасон шавад. ташхисот чунин пешгӯӣ мекунанд ки Жуау ба муҳлати 2-3 ҳафта дур аз майдон мемонад ва ба бозии Наполи рӯзи 21 феврал омода мешавад. қаблан ҳам бо иллати осеб Алекс Балде ҳам то охири мавсим берун аз ҳайат шуда буд ва бо муваффақият дар Финляндия ҷарроҳӣ шуд. ҳеҷ нашуд ки мо як ҳайати солим дошта бошем. таланти ҷавони Барселона Микаэл Фае диққати дастаҳои дигари аврупоиро ба худ ҷалб карда истодааст. ҳамакнун хабарҳо баромада истодаанд ки дастаи олмонии Айнтрахт омода аст то зиёда аз 10 миллион евро барои хариди Микаэл пешниҳод кунад. ҳама дастаҳои талабгор ба ҷуз маоши хуб боз мавқеи доимӣ дар ҳайати асосӣ ба Фае ваъда дода истодаанд. ин ҷо як нуқта муҳим аст ки Фае намехоҳад дар ин зимистон тарки Барселона кунад. даста ҳам хуб дарк мекунад ки рушди касбии Микаэл аз одатӣ дида суръати баланд дорад ва эҳтимолан ӯро дар ҳайати ҷавонон нигоҳ медоранд. оиди талантҳои ҷавон ки гуфтем, дар бораи хабарҳои охири Бергвал ҳам гуфта мегузарем. тибқи гуфтаҳои Фабрицио Романо, пешниҳоди Барселона бо арзиши 7 миллион евро ва 3 миллион ҳамчун бонус барои Бергвал қабул шудааст. худи футболбоз бо оилааш аллакай дар Барселона қарор дорад ва бояд бо Деку оиди ҷузъиёти охири шартнома гуфтушунид анҷом диҳанд. гуфта мешавад ки Бергвал ҳамроҳи оилааш имрӯз аз шаҳраки варзишии Барселона дидан карда, пешакӣ аз ҷойи тамрину шароити даста ошноӣ пайдо кардан мехоҳанд. тайёрӣ ба мавсими навро Бергвал бо ҳайати асосӣ мебинад ва пас аз омадани сармураббии ҷадид хулосаи ниҳоӣ оиди дар ҳайати асосӣ мондан ё намондан бароварда мешавад. имрӯз Барселона дар доираи Ла Лигаи Испания дастаи Осасунаро меҳмондорӣ мекунад. ҳамагӣ умед ба он мебандем ки шогирдони хавӣ аз меҳрубонии зиёд боз Осасунаро ҳам бо 3 имтиёз хушҳол ба хонааш гусел намекунанд. худи сармураббии даста бошад дар нишасти пеш аз бозӣ чунин ибрози назар намуд. сарҷамӣ бисёр хуб аст. ин паёми муҳим аст, зеро феълан кули Барселона бояд сарҷам бошад. мухлисон моро рӯҳбаланд мекунанд ва ман барои дастгириашон баъди изҳоротам аз онҳо сипосгузорам. мо бояд қадам ба қадам сӯи мақсадҳоямон равем ва дастаи рақобатпазир бошем. муқобиламон дастае бозӣ хоҳад кард ки хуб медонад чӣ хел ҳимоя кунад. мо бояд бештар ҳамла карда хуб ҳимоя кунем, зеро дар бозиҳои охир хатти дифоъ рӯ ба таназзул ниҳодааст. албатта барои комёб шудан хоҳиши бозингаронам нақши калон дорад ва як хавӣ наметавонад ки навбат ба навбат ҷон ба осорхонаи Барселона орад. мебинем ки давоми 4 моҳи боқимонда чӣ тағйироте дар бозии бачаҳо мешавад. бо умеди пирӯзӣ навори мо ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. интизори стрими пеш аз бозӣ соати 10 бо вақти душанбе дар канали Барса ТG бимонед. хайр дӯстон.